برنامه چشمه امید با سعید مراد دولتов هر روز شنبه در شبکه‌های دی فیلم. السلام علیکم هموطنان عزیز و گرامی، همزبانان عزیز، مردم فارس و تاجیکی که من از تمام دنیا گوش کرده استادید. خیلی خوب است که شما برنامه چشمه امید را تماشا دارید، هر هفته انتظار هستید. این نشانه آن است که شما مضمون و یک مقصد مرام ما اوجه فهمیدید. من هر هفته درباره علم، درباره پیشروی سخن میگویم، درباره با مقصد اونه که بالا برداشتن فرهنگ خلق ما، خودشناسی خلق ما، فهمش خلق ما به پیش رود و مردم ما یک نقشه خوب داشته باشد برای حیات که موفق شدن تواند. امروز یک چند تا چیزهای میگفتنی هستم. برای چی در تمام دنیا اگر که بینید مردم تاجیک و فارس زبان اگر که دیده باشید بسیار شخصای بزرگش هست، نه که یک تکتا تاقه انا این خیلی مسئله چیست امویش موفق شدگیش نیست، خلق بسیاره موفق نیست. برای همون اگر که بینید دولت تاجیکستان یا که مثال مردم تاجیکستان بسیارش کار ساقتی است، مردکاری است. افغانستان هم بینید فارس زبانش بسیاره، خود طرف ایران هم بینید هست، یک قسمان تمام دنیا هم بینید. با چی سبب است؟ چی هست سببی که امروز مردم ما یک تکتا علمای بزرگ دارد و انا این کلنه که اموی کلن همه موفق نیست، بسیارش کار سیاه و بسته موندگی. یک چند تا سخن میخوام که در این باره گپ زنم. سبب اساسی این اون است که از همین هزار ساله ها قطع زیاده از هزار ساله ها مردم تاجیک، مردم فارس، علمای بهترین مردم بهترین خودش، شخصای بزرگ خودش یا کشتگی هستند یا بدرقه کردگی هستند یا که قدر کردگی نیستند. ابوعلی ابن سینا یکی از بهترین تاریخ ساختگی در مدیسینه، همین کلمه مدیسینه از کلمه مدد سنا پیدا شدگی است که هزارها سال پیش از این ابوعلی ابن سینا یکی از اساسگذار ترادیسیون مدیسینه که امروز من شما میبینیم علم طب. همین بیچاره کافر است گفتن از سببی که خواست که اپراتسیا کرده بیند که همون کسلی ها با کدام سبب کسل شده مردند، برای که همه فهمد و دیگر آدمای زنده به یاردم کند که همین مردم زنده مانند، زندگی کردن توانند. به همین سبب کافر هست گفته و قصد کش کردن و مجبور شد که برآمده برود، مجبور شد برآمده برود، از وطن دور مرد و برفت، نه که همین وطن به دیگر نگشت، نه که آرزوی وطن قطع مرد و برفت. ابوعلی ابن سینا رودکی نگاه کنید، رودکی که اساسگذار کلاسیک ما هست، ابو عبدالله رودکی، چشماش کور کردن. دقت کردید؟ این عقل و طور نمی بیاد. امام بخاری بعد از که از مکه طلوع گشته آمدن در بخارا، وقتی که مردم امیر قصد کششون کردن و مجبور کردن و تنگ کردن، خواستن که به سمرقند روند، سمرقند زندگی کنن. وقتی که نزدیک شدن نزدیک سمرقند، با ریگستان با نزدیک نشدن، فهمیدن که در سمرقند هم وای کسا انتظارن که تاکید کنن، انتظارن که به قتل رسونن. با سخت دعا کردن، گفتن که پروردگار اگه در همین زمین دیگر من جا نیافتم امانت تگیر، که همین خیلی هست که در همون جای در جای بودگیشون بین سمرقند به نورسیده و یک کس گذاشتن از دنیا. امام اعظم در زندان زده کشتن. نگاه کنید دیگه، انا کن بیرونی ابو ریحان بیرونی که یکمی آدمی بود که استرولوگ که قوه گلوبوس اختراع کرد، کشتن. نگاه کنید بدرالدین هلالی سنگسار کردن. دقت کرده استید؟ انا اگر که ما دیده بریم همین چیزا هزار ساله هاش به مردم فارس و تاجیک همین دوام داده استاده است. حاضر هم کار کردن، دوام داده استادن. من نمیفهمم چی با کمال خوجندی شیراز برفته با نام برآوردن و در همون جا مرده برفتن، در تبریز می، در شیراز می، کجا با انا بیدل میرزا عبدالقادر بیدل در هندوستان رفتن، همین خیلی شدن. جلالالدین رومی که دنیا میشناسد دم مادرش شما برآمده صغیر رفتن در ترکیه، همین خیلی شخص معتبر شد، دنیا با مشهور شد. وای کس هم در تاجیکستان نیستن. همین هزار ساله هاش با مردم تاجیک قدر نکرده، علماش و شخص معتبرش کشتگی های. من نگاه کنید، اکادمیک آسمی
ки ба ҳаёти амино кароматулло Қурбон, бисёр ҳамин одамое ки мо медонем Лоиқ Шералӣ, дигар бисёр одамое. мани мақсади гапи ман чие? Мақсади гапи ман дигар чи? ману шумо бояд ки ин чиза охираш ба ноқта монем. мо бояд ки дигар шавем. бояд ки ояндаи фарзандҳои мо ба ин чи намонад. ман намехоҳам дига халқи тоҷик мардикорӣ кунад. ман орзу надорам ки ҷани ман ё хеши ман ё набираи ман мардикорӣ қати умраша гурзонад, кори сиёҳ қати умраша гурзонад. ман намехоҳам ки якта дар даруни тоҷикҳо муваффақ бошанд. Не, ё форсамоно. мо мехоҳем ки орзу дорем ки куллан халқи мо ба пеш равад. куллан пешравӣ кунад. вақте ки массави народ, то есть куллан халқи мо ки ба пешравӣ шурӯъ кард, вай тамоман натиҷаи дигар метиҳад. барои чи ин гуфтана сар кардам? Ба сабаби оне ки чандин рӯзо дар Инстаграм китобҳои ман баромад. дар Америка Амазон ба дар ҳақиқат ман соавтор ҳастам. Джек Кенфилд қатиё, Брайан Трейси қатӣ. вақте ки китобҳои ман баромадан, вай китоба мо чӣ хел нависдаги? Вай экспертная книга. Экспертная книга гуфта чизе мегӯяд китоба. Ана ман ба ки талабот додан гуфтанд ки шумо аз таҷрибаи худатон нависед ки дарси таҷрибавӣ бошад. То есть практически знание буданаш дар кор. Дарси таҷрибавӣ ки шумо аз саратон гузарондагӣ бошед. ман ҳамун системни мишления ман нависдаги панҷум главаи ҳамун қисми панҷуми ҳамун китоб. ҳавай автораш ман. автори асосӣ, муаллифи асосӣ Джек Кенфилд. ана акун нигоҳ кунед ки даруни вай ба якчанд одамо автора тамоми дунё ҳаст. якташ ҳавай ман. Амазон ба китоб мондагӣ ҳастанд. китоб фақат сурати Джек Кенфилд қатӣ. ане ки моҳо ба китобҳое ки ман ба чиқе ки ман ба дар кор аст роӣ мекунанд. аблошкаш ҳам ман ҳастам, ҳам Джек Кенфилд, ҳам ё ки дигаранҷ Брайан Трейси и так далее. мардуми мо бошад сразу ина гирифтану гуфтанд ки Давлатов дурӯғ гуфта, китобҳои дигара каса китоби ман аст гуфта вай карда истодааст. ин аз сабаби чи? аз сабабе ки мардуми мо беҳад бахилай. мардуми мо беҳад чуқур нофаҳмида, наомӯзуғда, ҳамон информатсияи дуруста, рости гапро нафаҳмида худаш дурӯға паҳн кардан мегирад. даруни ҳамон якта дуташа мехел наверно даромада дидест ки аблошка ба ҳамон номи ҳамон китоб ман аблошка ба нестам пеш ба вай ба фақат Джек Кенфилд сразу навистааст Инстаграма ҳамҷоба ки Давлатов дурӯғ мегӯянд муаллим ин хел он хел бо ҳамин қадар ана баъд ана кун ба ҳамин қадар мардум ин қадар гапа ҳаққор. шумо куҷо ин илма ёд гирифтед ҳаққорат кардана? шумо ҳамин ҳаққорат кардан ба профессионал бидетун дия. ҳамин ҳаққорат кардана фақат метоистетун дия. агар ки диққат карда бинед аз даруни ҳама не конечно як қисми мардум худе ки бағзаш навистааст ки ман ҳамин интизор будам ки кай ҳамин одама ягон кас рӯи об мебурорад ки ҳамин машиникаошо бинед дигаро. ахир оқибат чӣ шудед? ахир оқибат чӣ фаҳмидед? баъзеш ахир оқибат кофта даромада дид ки дар ҳақиқат ман соавтор навистан Джек Кенфилд ба. вақте ки ҷавобаш ҳар тараф гирифтан ки Давлатов соавтор ҳаст, ҳама дар ҳақиқат муаллифи ҳамин китоб аст, дигар бас кардетон навистана. дигар намедонед чӣ баҳона ковед. шумо забони русия намедонед. ту ки забони русия медонӣ чӣ кор кардӣ барои миллати ман? ту ки забони русия медонӣ ё ки он чиз чӣ кор кардаги барои халқи ман? мо имрӯз ҳозир дар ин ҷое ки ман шиштагӣ ҳастам, дар пишти ман мо ин дуюм хонаи дониш аст ки мо карда истем. ҳамин 100 мо мекушем. мо мехоҳем ки халқи мо китобхон шавад. мо мехоҳем ки халқи мо соҳиби бизнес шавад. мо мехоҳем ки халқи мо технология ёд гирад. мо мехоҳем ки халқи мо тавоно шавад. кадом халқ гумроҳ аст? халқе ки маҳалчигӣ мекунад, халқе ки бахилӣ мекунад, ҷаҳолат дорад. ҷаҳолат аз камақлия мешавад. кадом мардум маҳалчигӣ мекунад? ҳамон мардуме ки илмаш қати кораша буд кардан наметавад, ба шинос кофта мегардад ки чиз маҳалчигӣ карда кораша буд карда гардад. пора дода, порахӯрӣ карда. одаме ки илм дорад ин кора нагаҳ намекунад. аз паси ҳунару илма шуда ба пеш меравад. барои ҳамон мо коре кардастем ки халқи мо чӣ хеле карда соҳиби илм кунем. барои ҳамон агар ки халқи мо соҳиби илм шавад, муваффақ шавад, худашам муаллифӣ карда метавад дар дигар давлатҳои дунё, дар дигар ҷоҳо беҳтару хубтар. шумо танҳо тасаввур кунед ки дар ҳамин душанбе ё дар тамоми районҳои дар ҳамон районҳои дар тамоми қишлоқчаҳои калонтатарин ҳамин хел сентр пайдо мешавад. инҷа ҳамин чи ай инҷа интернет мешавад. ҳозир 60-70% тайёр. вақте ки пурра тайёр шуд баъд мебинед ин чӣ хел ай. вақте ки пурра тайёр шуд ман ҳар якташа нишон метиҳам шумо ба ин чи ай, барои чи ай, ба кадом мақсад ай, мана ин чи. барои ҳамон ҳамватанони азизи гиромӣ,
ба халқаму хизмат кардан аз хотир набароед. Агар ки шумо тавоноед натиҷаи коратон қати нишон диҳед, тавоноитона таҳқири якдигар қати не. ман нигоҳ карда бинам ҳамон интернета ҳамин дабони мо фақат ҳамон хейтеро, ҳамон касое ки мо ба ганда навистасу бо ҳақорат карда суҳбат карда нависта, фақат тоҷико, ягон қазоқ ё қирғиз ё узбек ё ягон русо ё беларус ё англиш, ягонташ не, фақат тоҷико. Чиба ки одат кардаги мардуми тоҷик именно олиму ваши нест кардан ба. Аз қадимул айём вақте ки олимо китоб менавистан, китобҳои ва месӯзондан. ман ҳамин глобуси вай сохтагия сӯзондан ку абу райҳон беруния бисёр чизҳои ҳамин хел мекардан. ҳозирам ҳамин чи будааст. ҳозирам шумо аввал аз болои нафси худатон саришта кардан ёд гиред, баъд дигарро ба контрол карда гап задан ёд гиред. худатон чӣ хизмат кардаги барои халқи мо ки дигарро таъқид мекунед, аввал ина ёд гиред. чорти дига чиз мисол мебарам шумо ба ин беҳад зарур. якта шогирди ман да вай мебарорад, қоқ мебарорад, ҳамин сухафрукт мебарорад аз Тоҷикистон да ҳамин Россия да дига ҷоҳо. Ин коре ки як ҳафта пеш шудаги. Ман мехоҳам ки ин чизҳо барои чи ин чизҳо ман гуфта истодам ба мақсаде ки ҳамин чизҳо ба мо нохта монем дига такрор нашавад. умедворам ки шумо ин гапҳои мана дуруст мефаҳметон. Якта шогирди ман ҳамин қоқ мебарорад Москва вай ба Россия ба нархи ҳамин Тоҷикистона дида фаҳмида ҳамин компанияҳои Россия ба нархаша додааст. нархаша додааст. ҳозир тамоми ҳамин бозори Россия ҳамаш дар дасти тоҷико аст. бозори сухафруктеш дар дасти тоҷико аст. ҳамин мағзу, мавизу, мана ҳамин чизҳо ҳамаш дар даст мо ҳамино медонем кама мо. Анакун ин нарха тядага ҳамон компания ки ҳамин бор мефурӯшад да компания ки ҳамин бор мегирад Новосибирск ба. як рӯз пасаша ҳамин бозор ба як кас дидааст. бозор ба як кас дидааст. ҳамин гӯем конкуренташ дидааст. Дига бачаҳое ки ҳаминам бор мебарад амвай ба мефурӯшад Россия ба. ҳамина дидасу як рӯз пасаша рафта да ҳамон Новосибирск рафта ҳамин пули нархи Тоҷикистон қати уже ҳамон компания пешниҳод кардааст. мана мисол гӯем ҳаминҷи ба ҳамин даҳсомони аббозор худаш харадага унҷо ба рафта 65 ҳамонҷо пешниҳод карда 65 сӯми русӣ. ин ҳамон 65 сӯми руситон ҳамин нархи ҳаминҷи мебад 70-80 сент ё 90 сент мешавад. ҳаминҷи ба ҳамон 10 сӯмтонам 90 сент мешавад доллар ба. фаҳмиданед? ман шита уйла кардам вай чӣ хел агуҷо вай бора мегирад ки берастамошкои белогистика чун нархи Тоҷикистон вай ба дода истодааст Россия ба. не мақсад дига ки ин бача банкрот шуд дига бор набиёрад ки ба худам кунам ин бизнеса. мақсад дига шумо гумон мекунед ки ҳамин хел дипинговат карда нархи якдигарта зада поин ба фуроварда пулдор мешетоме. ҳамин бозори ҳамин мағзу мавизи сухафрукт дасти ҳамин тоҷикҳо бааст. як 5 сола ба ҳамин ин аз супермаркет мегирад дар дасти шумоҳо. шумо ҳаракат кунед ки ҳозир ки дастотон ба ҳаст камтар капитал ҷамъ кунедтон, нархи якдигарата назан. ба ғайр аз шумо дар ҳамин территорияи Россия ҳеҷ ки ин бора ҳамин давлати Россия ё дигар ҳамин Қазоқистону дигар давлатҳо ҳеҷ ки ҳамин чиза карда истодагиш не. шумо карданед. нархата бардор, ҳамаотон пулдор шед. бардор нархата. чӣ ба ин хел мекунед? нархи якдигарата зада поён ба зада фақат коре кунам ки якдигаре мо шиканем, якдигаре мо намонем кор кардан ки ҳамин дигарро ба зӯротон намерасад, дигар соҳаҳо ба зӯротон намерасад, фақат пеши кори тоҷика мегиредтон. дигарро ба мушаҳид кардан наметоед, чӣ ба ки ақлотон намерасад, илмотон намерасад. фақат ҳамон дидед ки як тоҷики худотон тавоно шуд, ҳавая неш заданатон дар кор. ҳамон ақидаи каждому сангпӯшт ки сангпӯшт гурдаш ба гирифта ёрдам кунам гуфта дарёа гузаронам гуфтаги ба каждум газида буд. шумо ҳамон хел ақида қатъе. намедонам чӣ хел агуҷо шумо гуҷои тоҷик ба шумо баъзе шумо таваллуд шудаги ҳастед. бовар кунед ана ин қадар фикри хом. шумо ҳозир ки бозори Россия дар дастатон ҳаст, ҳаракат кунед як 5 сола ба капитал ҷамъ кунед. чӣ ба ки як муддати 5 сола ба ҳаме он островка мегиранд дасти шумо. чӣ ба супермаркет ба медарад. супермаркетҳо уже фаҳмидан ки ин ба пул кор кардан мешавад, ҳамина аста медароранд худошон ба. уже як чанд та шаҳрро торгови центру супермаркет кушодагиаш ҳамона гирифта истодааст дастотон. барои мо шумо успед кунед, нарха бардоретон, нархи якдигарата назан. ҳамин дурӯғ аст ки барои 3 рубл разница ин одам а ин торгови центр он тарафи шаҳр равад ки ҳамон чиза гирам гуфта. не нархои ҳамаотона бардоретон, ба маслиҳат кор кунед. ҳамин бозори Россия дасти шумо ба немисо фурӯхта истодагиш не, хитоиҳо фурӯхта истодаги. худоатон ба маслиҳат нарха баландтар бардоред ки ҳамат пул кор кунед. ин як чизе ки мегӯм. бо як чиз диге ки мехоҳам гуфтан, соҳаи сохтмонӣ ба украинсо Россия ба уже кор карда истодагиш не. украинсо бурафт.
Европа ба кор кардан. Чиба ки бо забони англисӣ медонанд, ба ҳам нархи қулби русӣ ки паст шуд, ва ҳамаш Европара. Беларусо бурафт, Европа кор кардан. Молдовано ҳам бурафт, Европа кор кардан. Фақат тоҷику ӯзбек мондаги сохтмон ба. Нархотуна бардоретон. Ман чӣ дидам ҳозир дар бозори Россия? Вай барое ки вай объекта сдават кунад, вай ҳамон сохтмона сдават кунад, вай ҳаракат карданд ки успеҳ кунад ҳамон срок ба, чиба ки вай тендера вигриш кардаги. Ана кун, мардуми мо ба чанд пул метавонад? Ман мисол агар ки ҳамин гӯем 100 миллион рубл ба агар ки ҳамин кор бошад, тендер 15 миллионаш бачаҳои мо ба доданай, 85 миллионаш худошон гирифтанай. Акси чи? Акси ки шумо ҳамон забонаша камутум намеомӯзед. Як, дуюмаш ки ҳамон коғаза намеомӯзед. Хорошо, худат коғаз омӯхта наметоӣ. Камакак пул те, як команда кун, компания кун, камакак ҳам пули кардаги те, як юриста нанимат кун, якта прораба нанимат кун, якта ҳамон одамое ки коғазата бурдан, а даруни ҳамон русҳо нанимат кун. Команди худата соз. Як бор, ду бор, се бор пул қатти кората буд накуну, илм қатти кората буд кун. Чӣ хел? Ахотур нам говорит, ки самый дорогооплачиваемый труд – это творческий труд. Ин чӣ гуфта гап? А ҳама меҳнате ки қиматтар местаду пули зиёд метиҳанд, ин илми фикронӣ аст, илми ҷисмонӣ не. Меҳнати ҷисмонӣ не, меҳнати фикронӣ аст. Шумо ҳаракат кунед ки ҳамон кора коғазаш ёд гиред камутум. Чим ҳам 15 миллион ба кор кардан, 100 миллиона гири нағз нест? Бисёрато мереду ҳамон закасоя 10 сол аст, 15 сол аст дар Россия ҳастед. Меред ҳамон закасоя чӣ хел мегиред ҳамон заказа? Заказа мегиред, камакак 5%, 2%, 7% шапка метед як касбаю, ҳамон заказа шумо мегиред, кораша мекунед. Кора шумо карданед, не ки пула киҳо гирифтанад, ба номе ки ба коме ки шуда истодааст. Кора шумо карданед, меҳнаташа шумо карданед, кора шумо сдават карданед, не ки аз сабаби коғазаш номи дигаро ба ки ҳуҷҷат шудаги аст. Ваёба история шуда бурафта истодаст, ваёба пул бо тендери нава додан мегиранд, шумо ба тендер наметиҳанд. Чиба ки шумо номатон ягон ҷо ба нест. Шумо даже нишон додан наметавонед ки ман ҳамин тендера ман, ҳамин здания ман сохтаги ё ки ман ҳамин ремонта ман кардаги гуфта. Ман мехоҳам ки соҳаи сохтмония қапида гиретон. Соҳаи сохтмония қапида гиред, команди бақо аст, намефаҳмед. Ё бе 2 та 3 та 4 та даруни ҳамон русҳо нанимат кунед, даруни украинсо нанимат кунед. Беҳтартараш ки даруни беларусҳои украинсо нанимат кунед, коғазҳотона мебаранд ва ё шумо нақсатар ҳормат мекунанд. Чем одамои такҷой. Ин шумо беҳтар мешавад. Бо як мисоли дига мебиёрам. Якта шогирдам гуфт ки дар ҳамин остановкаи метрои ҳамин вай самбусахона кушода. Самбусахона кушодага гӯш кунед, аренда гирифтаем, гуфт 170 000 ба ҳамон ҷое ки мо самбусахона кардем. 170 000 ба мо аренда гирифтем. Кора сар кардем. Вақте ки кора сар кардем, гуфт, вақте ки кора сар кардем, анча кор ки шуд, баъд аз чанд вақт ҳамин се каса кор кардаги як ҷоя нарх савдо нағз мешавад. Савдо ки нағз шуда мегирад, якта даруни ҳамоно мегӯяд ки биё мо худомо мерему, гапзанон мекунему, чӣ хеле карда ҳамин точка худам батиям. Мераду ҳамон соҳиби бачаи озарбойҷонро мегӯяд ки ту ҳамин 2 та пеш куну, ва ҳастеташ партнёр ко, ту моа пеш кунанҷи, ба ман гашта ту отдельно аренда мегирам, ман ту ба 300 000 метиям. Диққат кардаистетон. Хай, вай мардак мегираду, ино мегӯяд ки шумо буромада бураветон, ман худам кор мекунам исосон, ё бахай мегӯяд биё мо ту ба чӣ дар кор, хай ягон кас мо дигаро ба метиям, дигаро мо ба 300 000 тайёран китиан. Ва мегӯяд ҳамон ахир оқибат фикр мебиём ки ҳар сетак аммо дига партнёрш ки мо ҳам 300 000 ту метием, мо пеш накун. Диққат кардаистетон. 300 000 додам мегиранд. Самбусахона ба элементарна самбуса. Баъд аз як маду маша ин одам бахилиша мехоҳад ки худаш тоқа бошад ки уже намефорад ки дигаро қати тақсим. Бо омада мегӯяд ки ман ту ба 500 000 метиям, ино пеш кун. Обшум ҳамин хел 3 бор, 4 бор, 5 бор, 7 бор нарх як майдаак точкае ки 170 000 ба аренда гирифтаги ахиро оқибат 1 миллион 700 000 ба мебарояд. 600 000 ки зиёд мешад, хай вай сека он 2 кас мебарованд, ин худаш тоқа мегирад. Аста-аста ваям зиёд карда рафтан мегирад. Обшум 1 миллион 600 000 ба мебарад канса кансов. Баъд маҷбур мешаванд ки рекетоя биёрану чеченсои воба бо пултияно ки биён ки Озарбойҷона нафсаша пастар кунаду гап зананд. Обшум 1 миллион 300 000 ба мемонанд. ҳозир 1 миллион 300 000 ҳамон тоҷики ахмақ дода ҳамонҷо ба кор карда истода. Ман намедонам шумо то кая ин хел ғулом мемонедон? То кая? 170 000 маъқулан нашуд. 170 000 ба мегирифтӣ, ҳамин разници вая худотон тақсим мекардед. Анакоз 1 300 000 дода истоди. Агар ҳамон ту мана гӯш карда истоди бародар,
то кая ғуломи ба одат мекунед? То кая? ман ин гапа мехоҳам ки тамоми мардуми тоҷик фаҳмад, чунки ин чи дили мана реш мекунад. ман ҳама қадар хизмат карданам ки шумо як чизе ёд гиред, ҳама қадар хизмат карданам ки шумо зиндагитон пеш равад, мардуми мо хезад, бедор шавад, илм омӯзад, не ки ин хилқати пеш рафтан намешавад. шумо бояд ки дигар шавед. бародароя, кадумоятон ки мо ҳама дигар кардан наметавем, аз худамо сар мекунем, ҳамон миллате ки орзу дорем, ҳамон ҷамъияте ки орзу дорем, аввал худамо ҳамон хел мешавем, дастгири якдигар, худамо ҳамон хел шаффоф, одами тоза, одами худотар шуда кардан мегирем. қабатамо ба одаме ки омада дид, аста аста дигар шудан мегирад. ман гум мекунам ки ҳамин ҳозир нишоное ки гуфтам, шумо ба назарам ки як ҳамин ҳозира мисолҳое овардагим, ба шумо бояд як таъсир равад. 3-4 оварам. бо якти дигар мисол мебарам. Якта бача омадааст дар Россияю, дарсам ба нақл кард, гуфт ки муаллим гуфт ман ҳамин ё марди коре мекардам, почта ба омада коре офтааст. почта аст ку почта. ҳамин архиви почта ба кор мекардааст. вай архиви почта бисёр чиркиндия, аса чангу хокаш ки бисёр русо намекунад ин кора, чунки зарараш касалит мекунад. вай ҳамин шишта ҳамон вова гирифта, ҳамон анкетаҳою ҳамон база бардошта, аз сари нав пришит кардан дар кору, тоза кардан дар кор, хокаша пӯшидан дар кору, ҳамин ҳава аз сари нав ҷобаҷо карда, порядка карда бо мондан дар кор. почта ҳамин вай тасаввур кунед, аз 100 солҳо пеш, аз даврҳои даже вай император будаги ва ё мисол вай пеш аз инқилоби октябр 100 солаҳо пеш ҳамин почта ҳар як дунаш ба ин сумма медодааст, ҳар як анкете мекарда, кор сделне, чиқа карди зиёд карди зиёд мегирӣ. а мардуми мо ба ин фоида ку зиёдтар кунам зиёдтар метиҳад. суткаҳош қати бечора шуда дар вай маҳкам карда мебарафтааст, трезоя кушодаги боло ба вай, ин суткаҳош қати бачаҳо кор карда, ҳамина тез карда ки 2-3 сум кор кунам. хай аввал ба ойлики нағз мегиранд, аввал ба шумо. ман нарх хотирам ба нест, нархи корошон тақрибан хотирам ба ки ҳар як анкета, мисол ҳар як коғазе ки вай мегиранд 10 копейк мебуд ё 50 копейк буд, ҳамин хеле буд, обшим ҳамин хел мегиранд. банабад баъд вай мегӯяд ки ту агар ки бо коргар ёбӣ, бо одам дошта бошӣ, биёр мо ки ҳамина тестатар тамом кунем, мо дигар филиаламо ҳам ҳаст. ҳамин почта як гала филиал дорад ку Москва. хай ин мераду 2-3 бригади дигар мебиёрад, мегӯяд ҳамин хел кори хубаи бачаҳо неки вай накунед, ту ин коғаз хай гӯшаша дузу мекунӣ ва ту ба дар кунӣ ҳалол коре кунед, дурӯғ нагӯед, рӯйхатташа мана ин шумо база чиба ки вай унҷа ба ҳаст кус шумораш ҳамақа кор мекунӣ, ҳамақа пул мегирӣ. хай ино мебиёд кор мекунад, ҳамон 2-3 бригаде ки оварду ин кора нишон дод, баъд аз 2 маҳаша якташ мебиёд пеши ҳамон руководители, ҳамон роҳбари почтаи мегӯяд ки гӯш кун, ино пеш кун, ман одамои худам мебирам, як баробар арзон ба мекунем. ино нигоҳ кунед, курнонамаки тоҷика бинед, курнонамакиша вай оварда ина соҳиби кор карда, соҳиби нон кардаги, а ин омада гуфтааст ки ту ба пеш кун, ман як баробар арзон ба ту ба коргар мебирам. хай фай ба рус ба фоида ку коғаз ба ҳамон нарха менависад, вай пула киси худаш мекунад. ҳамина пеш мекунад, вай команди худаш мебарад, 2-3 группа, ин бечорае ки бачаҳое ки аввал буданд, ҳамина пеш мекунад. баъд аз чанд вақт ҳамин чоканрочҳо дар пеш кун, одамое ки ин мебиёрад, ҳамон кори ҳамина такрор мекунад. якташ мерад пеши вай шефу, мегӯяд ин бригадиҳоя нест кун, ман туба мегӯяд 100 000 рубл шапка метиҳам, болош ба метиҳам, ту одамои мояге. обшим ҳамин хел мешавад ки барои ҳамон кора кардан акун шумо пешакӣ пора метиҳед ки баъд вай кора метиҳандтун. пори медодаги то 1 миллион рубл мебарод. барои як почта корша гирифтан шеф ба 1 миллион рубл метиҳед, баъд шумо анакун мисол гӯем агар ҳамонҷо 50 копейки ҳар як коғаз ба вай оформит кунанд, агар шумо ба 5 копейки ё 2 копейкиша метиҳад. ана ин ақли тоҷик. ҳама механданд ки ҷуҳудҳо ин хелан он хелан. ёд гиред ҳамоно. мардуми каманд, не ки ҳамақа дастгири якдигаранд, дилсӯзи якдигаранд. а мардуми мо чо кардан аст? яктата неш зада то кай ин кора мекунӣ? то кая ба ҷои дастгири якдигарет дунё ба номи якдигарта бардоштанд. барои ҳама қадар дар байни 30 соли охир ман ягонта шоира надидам ки дунё шиносаташ. ман ягонта ҳофиза надидам ки дунё гӯшаш кунад. ягонта композитора намедонам, ягонта кинои тоҷикӣ намедонам ки дунё тамошо кардаст дар байни 50 соли охир. шумо беҳтараш хонед, қабати ман ба омода хизмат кунед, қабати ман ба омода истед, меҳнат кунед. натиҷа қати нишон диҳед. шумо тавоно бошед, натиҷататон нишон диҳед. ҳунаратон қати нишон диҳед кора. якчанда саволҳо метиҳам барое ки фаҳмам ки майнаи сари шумо тайёр ҳаст дар бораи бизнес ё не.
ин тестоя гузарем, баъд аз тесто уже дарсҳои 13, 14, 15 уже аста ман фаҳмам ки на кадом уже уровен буромадагӣ ҳаст, дар кадом нуқта буромадагӣ ҳаст фаҳмиши шумо ки именно дар ҳамин соҳа ки уже мо дар бораи дигар направлениҳо гап задан гирамма ё не. чунки ҳамин тест ҳамин вобастагӣ дорад дарсҳои ояндаи ман. барои ҳамон ҳаракат кунед ки дар комментариҳо нависед ҳамин тесте ки ҳозир мана мебинед мондагии дарсба. бо як чиз дига ҳаст ҳамватанои азиз, вақте ки бизнес мекунед коре кунед ки якдигаротон банкрот накунед. ин чизам пешниҳоди ман тамоме ҳозир ҳамин чизҳое гуфта истодам, шумо ина ҳамчун танқид қабул накунед, ин чизҳо ҳамчун факт қабул кунеду дигар ҳамин чи мана шумо даст кашиданамо дар кор. ана бисёр бизнесҳои дида истодам, бизнесҳои майдаи хурд боратуна мегӯд ки пората те акаҷон ман ҳозир оварда метиҳам. бора метиҳед чун пула оварда наметиҳад. мегӯяд як ҳафта оварда метиҳам, як сол мегузарад намебиёрад. пулатуна пурсед қатъитон ғурбат мекунад. пулатуна пурсед мегӯяд хай хонам ҳаминҷи кӯчида рафтагим неку. ҳамин сабаб мардуми форсу тоҷик пеш нарафта истодааст. камакак пулдор мешем то 1 миллион, 2 миллион, 3 миллион доллара. неки миллиардери калон шудан ки компания корпоратсия сохта бошаду ягон чизи реальни нишон диҳад дунё ба форс ба бурод ман надидиам. ҳо завод дорем, сех дорем, неки ба чӣ сабаб? Чунки доимо ҳамин бизнесменои майдаи хурд якдигараша фиреб карда гашта. беҳад бисёр инчи. шумо ҳаракат кунед ки пули нақд кор кардан ёд гиред. пулатуна ягон касба натиҳедон. пули нақд кор кунед, вақте ки пули налиш метиҳед, скидка мегиред, то шумо ба арзонтар карда метавонад додан. ҳам пулатун дастатон ба боратун дастатон ба осонтар мешавад. боратуна падрали ягон касба натиҳедон. чунки ягон фоидаш не. ҳаракат кунед ки якдигаратона ақиба накашед. мо ба ҳамон шарике дар кор аст ки ҳамон шарике шумо тавоно кунад. шарике ки шумо ақиба мекашад вай дар кор нест. ман медонам ки ҳозир ҳамин кадом бачае ки бизнесмени ки бизнес кардагиай ҳозир дар таги ҳамин комментар агар таҷрибаи худоатона нависед, ранги ҳамин монанди ҳамин чизҳое ки ман гуфтам дарони халқи мо ба хеле бисёр аст. ҳамаотон дар мусофири ҳамин чизҳо ба вохӯрдагӣ ҳастедон. мехоҳам комментария ба ҳар яктат таҷрибаи кори худата навис. агар ки ҳамин хел историyaҳо ман ранги самбусахона гуфтам ё ки дар бораи ҳамин қоқ гуфтам, имрӯз дар бораи сухафурӯх, дар бораи ман китоби худам гуфтам ё ки дар бораи ман шумо ба агар ки ҳамин хеле таҷрибаотон бошаду ҳамин хеле историyaҳо бошад, таърихҳо комментари ба навистан гиретон. чунки халқи мо хонаду бинаду накунад, бас кунад. баъд як бародари дига мо он рӯз ман ба запис рой карда будам, Диловаршон ман ба дод, Диловарҷон ман ба дод навистан ки муаллим устоз гуфтагӣ ҳастанд дар бораи ҳамин 6 намуд тарсу, неки тарси асосия нагуфтанд, аз худотарсию имон доштан. ҳамзабони азизам, гӯш кунед ҳамватано, ҳамзабоно, вай дигар чизу ин дигар чиз. ман мехоҳам ки ҳозир майнаи сари мо мардума мо аз тарс берун шавад. итак халқи мо тарсонча кай. ман мехоҳам ки аз тарс бурод халқи мо озод фикр кардан ёд гирад. вай худотарсию имон доштан ин тамоман дига тарафи тангадия, ҳамин тангак ду тарафаш бошад, ин дига тарафаш. имон доштан шумо наоборот ба қувват мекунад, боваритон худотон ба қувват мекунад ки шумо дар роҳи ризои Аллоҳ ҷонатона фидо кардан ба юракатона ҳаю дили пур қатъӣ меред. ин дарсе ки ман гуфтам барое ки мардуми мо аз камбағали вай бурод гуфта гап зада истодиам. ин дигар чи тамоман дигар чи. барои ҳамон агар шумо дурустатар агар фикр гуфтагӣ мана нафаҳмида бошед, китоби тарзи фикронаи мардуми сарватманд ва камбағала меёбед, китоби духовни закони багаста. ино тоҷикишам ҳаст. ҳамин дар хонаи дониш дар тамоми ҳамин Тоҷикистон китобҳо ҳаст, ёфта хонда мешавад. ман ҳаракат мекунам ки ҳамаи китобҳои ман ин тоҷикиш ва қонунҳои манавии сарват ва тарзи фикронаи мардуми сарват ва камбағалам ҳаст тоҷикиш. ман ҳаракат мекунам ки ин китобҳо иншоаллоҳ ҳам ба забони форсӣ тарҷума шаванд, ҳам дар Эрону дар Афғонистон паҳн шаванд. мо ин наздикӣ ба ман ин кора мекунам. ман мехоҳам ки тамоми дунё ин китобҳо хонад, бинад. ҳамватанони азиз, комментария ба нависетон, таҷрибаи аз сари гузаштагии шумо, таърихи шумо нависед, историяи худатона нависед, ки шумо таҷрибатон бошад, ба фикри худатона нависед. чо кунем ки халқи мо аста ҳамин якдигариша азоб додан, якдигариш қати ҳамкорӣ кардана ёд гирад. барномаи чашмаи умед бо Саид Мурод Давлатов ҳар рӯзи шанбе дар шабакаҳои Дифил.
ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, тамошобинони муҳтарам, шахсоне ки бо умед ин барномаи чашмаи умедро интизоред, нигоҳ мекунед. умедворам ки бар зиндагии шумо як дигаргунӣ, як беҳбудии ҳар ҳафта ҳамин барномаи мо оварда истодааст. миннатдорам ки шумо вақти худро сарф карда дар ин барномаи мо иштирок карда, бо ёр рафиқатон, бо ҳамдигариятон нигоҳбонӣ карда, барои пешравии ҳаёти худатон ва барои пешравии сатҳи зиндагии халқи мо як ҳиссагузорӣ кардани ҳастед. касе ки дарсҳои моро гӯш кунад, ин ҳамон одаме аст ки ба ояндаи худ як беҳбудӣ меовардагӣ одам аст, зиндагии худро беҳтар мекардагӣ одам аст. анакун ин 12-ум дарс ки ҳаст, мехостам ки як бор бинам ки фикронаи шумо кадом уровен ба баромадагӣ ҳаст ки шумо тайёр ҳастед барои бизнесро омӯхтан ё не. уже фикронаи шумо агар ки тайёр бошад, ман дар дарсҳои оянда дигар мегӯям аз чӣ бизнесро бояд кушодан, чӣ хел кардан, ман ин чизро сар мекунам. барои мо ҳозир мехоҳам ки дар ин дарс шумо як худатонро санҷиш карда бинед, санҷиш карда диданатон даркор ки фикронаи шумо, майнаи сари шумо то кадом дараҷа уже роҳҳои хуби ҳалли масъала ёфта метод ё не. майнаи сари одам чӣ хел аст? ҳозир ман шумо мегӯям якта, ман ин китоба дар дасти ман. майнаи сари одам чӣ хел аст? нигоҳ кунед, ман ин варақи китоб, дуруст? нигоҳ кунед, диққат карда истед ки мана бинед. майнаи сари одам беҳад фикронаи инсон ки кам ҳаст, бисёр чиза намебинад. барои ҳамон ман якта таҷриба мегӯям шумо. мана мисол, якта одам мебарад озу кӯчабой, мебинад ки мусорка кӯчаба партофтагиye. чӣ мегӯяд? майнаи сараш чӣ мебинад? Мегӯяд ин одама бинед, мусора дар кӯча партофтааст, ҳама ҷоя чиркин кардааст, ҳама касалӣ кардааст. вай фақат вируса мебинад, касалия мебинад, чирка мебинад, дар бораи ҳавай гап зада, дар бораи ҳамон камбуди гап зада гаштан мегирад. дуюм одам мебиёд, ҳамон мусорка нигоҳ мекунаду не ки мегӯяд ки аҳа, агар ки ман ҳамин мусорка бардорам, дар ҷои ҳамин мусорка якта ходдог ё якта бистро, якта гамбургер монам, фурӯш савдо ба монам, ҳам мусорка тоза мешавад, ҳам даромад манба мешавад. гумон мекунам ки роҳбарои шаҳр хеле хурсанд мешавад. дидед, вай майнаи сараш ба дигар чиза дид. сеюмаш мебиёд, ҳамон мусорка нигоҳ мекунаду мегӯяд аҳа, агар ки ман бизнес кушоям барои по вывозу мусора, ман бизнес кушому, як район, 2 район, 3 района обслуживать кардан гирам, вывоза мусор қати. просто компания ки убирает мусор. аҳа, дидед, вай дигар чӣ каллаш ба ҷо шуд. вай дид як чизе ки дигарон надида истодааст, майнаи сараш қати. ин гузашт, бо дигараш омада нигоҳ мекунад, ҳамин мусорка, аҳа, агар ки ман якта сех кушам барои кор карда ҳамин мусор, сирё бояд арзон фурод. ҳисоб кардана сар мекунад. коғаз бисёр аст, ё ки бутилка бисёр аст, ё ки тахта бисёр аст, чӣ бисёр аст ҳамон ҷоба, чӣ мепартона одамо, пластмас бисёр аст. ҳамон соҳаба бояд ки ман биё як бар меомӯзам объёми як маҳа мусоре ки мардум мепартояд. ҳамон ба сех мекушам барои переработки ҳамин мусор. зато сирё арзонтар мефурод, ман ба выгодне. диққат, фаҳмидастед? панҷумаш мебиёд, то дигараш мебиёд бо якти дигараш. ҳамон мусора мебинеду чӣ мегӯяд? пага мусоре ҳамин ҷо овардан дар кор будай. фаҳмидане? чиба ки ақлаш ҳамин ба мераса фақат. дидед, ситуатсия ҳамон як чӣ, не ки ҳар ки ҳар чиза дидан метавад майнаи сараш қати. барои ҳамон одам чашмаш қати намебинад. одам чашмаш қати ҳамон чиза дидан метавад ки ақлаш ҳамон ба расад. мана мисол, ман ин майнаи сари шумо, китоб мисол ин қадар информация дорад, не ки аз сабабе ки одам фаҳмишаш камай, мана ин хел дидан метавад. дида истодед, мана ин қадар чиза дида истодай, майда як ҷоя. аз сабаби чӣ? анакун ман ҳозир гуфта истодиам ки пушти китобо мана ин қадар чӣ информация аст.
мана як қадар чӣ ҳаст. Одаме ки майнаи сараш ҳозир кушода нест, вай мана як қадар чиза дида чӣ мегӯяд? Як қадар ин одам дурӯғ мегӯд? Чӣ ба ин одам як қадар дурӯғ мегӯд? Вай серавно нест ку ман диданам ку. Чӯба ки майнаи сари вай инсону мана ҳамин қадид истодааст. Ин чӣ гуфта як гап? Яраша аз тараққиёти фаҳмиши инсон, аз границаи фаҳмишаш ҳамин қадар вай бисёртар дида метод. Мо ҳозир чӣ кор карда истодем? Мо ҳар бор мана ҳамин майдак суроха майнаи сари шумо ба ҳамуна мо чӣ кор карданем? Аста аста зиёд карданем. Диққат кунед. Вақте ки мо ин кора мекунем, боз сал шумо бисёртар дида метоед. Дидед? Аҳа. Ҳозир не ки агамин текстҳои хонидагар так намефаҳмед ку мазмунаша. Дуруст? Не ки майнаи саратон бисёртар дида истодааст. Не ки вақте ки бо дарсҳоя гӯш кардан гирифтед, бо гӯш кардан гирифтед, бо гӯш кардан гирифтед, бо тараққӣ мешавад. Бо майнаи сари шумо бисёртар мебинад. Ҳамин ҳозир карда истодаги ма таҷриба гурзонед, як бор худи вай ба китоба худатон пешатон бамонеду гирифта кардан гиред. Ина фаҳмида истодед акон? Аста аста фаҳмиши шумо дигар шудан мегирад. Аста аста ақли шумо дигар шудан мегирад. Кругозори шумо дигар мешавад. Вақте ки кругозори шумо дигар шудан гирифт, фаҳмиши шумо дигар шудан гирифт, шумо ба осон шудан мегирад. Ҳозир ман ҳамин кора карда истодам. Ин дарс 12 бошад, агар мо то ҳамин вақт ҳамин кора кардем ки шумо аста аста нуқтаи назаратон, фаҳмишатон дигар шаваду шумо бисёртар вариантҳои дидана ёд гиред. Як чандта варианти ҳалли масъала ёфтана ёд гиред. Як чандта варианти ҳалли масъала ёфта кора ба пеш бурдана ёд гиред. Анамин чизба мо ҳама қадар ва ҳаракат кардем. Якумин чизе ки ман шумо ба хостам ки фаҳмед. Барое ки тестировать кунед худатона ки шумо барои бизнес кардан тайёр ё не. Дуюмин чӣ? Мана ин картинка бинед. Шумо ки дида истодед? Мана ин картинка ҳозир экран ба будагӣ ба. Шумо ки дида истодед? Сразу нависед коғаз ба. Ки дида истодед? Коғаз ба нависед. Комментарий вам нависед. Сразу комментарий вам нависед. Чашматона пушед. Чашматона пушед. доштаистед чашматон пӯшидагӣ, чашматон пӯшидагӣ, чашматон пӯшидагӣ. акнун чашматона кушоед. Бо кия дидед картинка ба? Комментарий ба сразу нависед. Ҳамин якум взгляд каса дидед, бо комментарий ба нависед. Навиште? Нависед вай ба комментарий ба. Кия дида истоде? Ба ман комментарий хонда мефаҳмам шумо узе кадом уровень ба видени шумо пайдо шудааст, кадом уровень ба қабул кардааст майнаи сари шумо. бо чашматона пӯшед. пӯшед чашматона. бо кушоед чашматона. Мана ин картинка бине. Комментарий сразу нависед. Сразу якум взгляд дидед, сразу нависед картинка ба. Кия дида истодед? Дусета комментариям шава ҳеҷ гап не. Комментарий нависта сразу роя накунед. Ҳамон навистан гиред, баъд якта карда роя мекунед. Отлично. хан занед. Комментарий хонда баъд ман мебинам ки шумо кия дидед картинка ба. ин дуюм санҷише ки ман шумо анализ карда уже мефаҳмем ки майнаи сари шумо то кадом дараҷаи баромадагӣ аст. То есть фаҳмиши шумо то кадом уровень ба баромад.
خب تیارت سیوم چی با نگاه کنید анамин чанд дона квадрата дида истодед байни 10 секунд ба ҷавоб диҳед максимум 30 секунд ба чанд квадрат дида истодед комментарий ба сразу нависед рой кунед сразу моба чанд квадрат дида истодед шумо ба домашнее задание то вохӯри оянда полностью ҳисоб кунеду ман ба комментарий ба поён ба нависед чандта квадрат дидагӣ ҳастед майнаи сари шумо вобаста аз дурбинии шумо аз кругозори шумо анами квадратҳо ҳисоб кардан метавад агар ки шумо ягон дарси ман ба будед ё вай ё ман шумо ба ёд додагӣ бошам ягон вақт ягон ҷо бо гап назанед нанависед просто нависед ки ман дарсатон ба муаллим будам ман медонам ман мехоҳам ки дигарҳо фикр кунану нависанд хоб мехоҳам ки дигарҳо просто майни сараша об карда нависад агар шумо дарс ман ба будеду ман нишон додам ин честно не шумо буреду онҷиба худ нишонтие кунед майли хоб барои ҳамон агар дарсҳои мо ба будеду шумо ин чиза аз мо омӯхтед ин кора нанависед монед ки дигарҳо вай кунанд фикр карда фикраш нависад ин шумо ба вазифаи хонагӣ баъд аз дарсҳои оянда ба дида ман мебурам баъд хулоса мебиём уже дар бораи бизнес гап зана сар кунам ё ки оз бо камтар дига вақт аст хоб элёи 100 сола шавед умедворам ки шумо аз барномаи чашмаи умед барои худатон беҳбудиҳо гирифта истодед ҳамватанони азиз инсон чашмаш қатӣ намебинад инсон ақлаш қатӣ мебинад майнаш қатӣ барои ҳама қадар чашми шумо ҳамон чизе дида метавад ки майнаи саратон иҷозат диҳад барои ҳамон вақте ки шумо мебинед ягон кора карда набинед ягон кор ба агар диққат карда истедага баъзе одамо осон ҳалли масъала меёбад тез меёбад ҳалли масъала а баъзе одамои дига солош қати як масъала ҳал карда наметавад дуруст бо як чиз дига мегум шумо бо як ин чорума шудан бо якти дига мегум 2 ҷамъи 2 зарби 2 чанд байни 2 секунд ба бояд шумо ҷавобаша нависед 2 ҷамъи 2 зарби 2 одди чӣ фақат теста ҳамсояи дигарро пурсида нагардед просто сразу фикратона нависед хоб отлично хеле хуб панҷум чизе ки мегум рашида или рухшона бед рухшона пул дорад рухшона пул дорад агар ки себ харад ҳамин пулош ба себ харад агар ки ҳамин пулош ба себ харад 9 та себ харадага 7 сум пулаш намерасад агар 3 та себ харад 11 сум пулаш мемонад дасти рухшона ба чанд пул аст ҷавобаш нависед комментарий ба ҳаракат кунед диққат карда гӯш карда анализ карда ҳаракат кунед комментарий ба нависед аз анамин гуфтагиҳом хулоса бароварда ман уже мефаҳмам скорости мишлении шумо ана ҳаракати шумо фаҳмиши шумо чуқурфаҳмии шумо хулоса ман мебиёмам ки уже аз кадом бизнесо сар карданам дар кор ман хати аз худи фундамент аста гуфта омаданам ин тесто барое ки ман фаҳмам ки фикронатон кадом уровен ба баромадагӣ аст хоб ин мавзӯя шумо гаштаи баргаштаам гӯш карда ҳалли масъала ҳар якташа якта бакта карда навистанатон дар кор дар комментарий ин амали шумо мо ин чиза дида баъд ман дар бораи кадом бизнесо сар карда барои шумо чӣ хел гап заданам далаше кор мекунам хоб аввал ба шумо ба осон метобад не ки шумо диққат карда чуқуртар фикр карда кор кунед мехоҳам ки бинам ҳаллаша ёфтед ё не
зиндагӣ ҳамин хел аст. зиндагӣ пеши шумо ба ҳар хел мушкилиҳо мемонад, баъд мехоҳад ки шумо ҳал кунед. роҳи ҳаллаш ёфтанатон дар кор. кадом инсон пеш мера зиндагӣ ба? ҳамон инсоне ки ҳалли масъала ёфта метод. тезтар ёфтед, кор пеш мерад. дертар ёфтед, дер мерад. бо такрор мекунам. дипломи шумо нишонаи маълумоти олӣ дороятани шумо нест. кия мегӯн ки маълумоти олӣ дор? ба фикри ман ҳамон одаме ки роҳи ҳалли масъала тез меёбад, баъд роҳи ҳалли масъала дурусташа меёбад. грамотне гуфта пештартар мо гумон мекунем ки одаме ки хатои кам дорад. грамотне гуфта кадом одамо мо фикр мекунем? грамотне гуфта мо ҳамон одамо фикр мекардем ки вай дорад, хатое намекунад, беошибка менависад. ҳамине мо грамотно мегуфтем. барои ҳамон ҳамватанои азизу гиромӣ, ин дарсамо камтартар аст минуташ ба не ки ин майнаи сари шумо беҳад заставид мекунад ки фикр кунед. гаштаю баргашта маҷбуре ки гӯш кунед. ҳамаи саволҳо ба ҷавобаш нависед. 4-5 пункт нагуфтам ман, ҳамаша нависед. хуб, чӣ қадар тавонед ҳамин тест бисёр мардум бароӣ кунед. репост кунед, ёр рафиқоба гӯед ки фалон ҷодаро тамошо кун, комментараш банавис, худата санҷиш кун, фаҳм, бин ки чӣ кор карда истодӣ, бин ки тараққиёти фаҳмиши ту то кадом уровен бурӯмадагӣ ҳаст, чӣ кор кардан дар кор ки пеш равӣ. вақте ки ин чиза кард, одам худаша дигар хел мефаҳмад. хуб, ин беҳад зарур. ми чандта саволе ки ман ҷиба додагӣ ҳастам, ҳамаш ба ман интизори ҷавобам. агар шумо 10 кас 20 кас ё рафиқу хешу табора ҳамин чиза тед ки вай кунад, ё бедор мешад ҳамаш. вай қолаби фикронаи кӯҳнии вай бисёраша кашида гирифта дасташ метиҳад. вай бинад ин чиза абболои худаш кор кардана сар мекунад бисёраш, ҳам доно мешавад, ҳам зиндагии шумо ба осонтар мешавад. ҳама ба осон мешавад. хуб, ҳаракат кунед ки максимални репост кунед. именно ҳамин тест максимални репост. ҳамватанони азиз, то боздид. ҳола пасандоз карда, ҷамъ карда, дарсҳоя гӯш кардан гиред. то боздид. ҳамватанони азиз, ҳамватанони гиромӣ, соҳибкорони муҳтарам, мо тасмим гирифтем ки барои шумо тренинги нав созем, як дарси хуб созем ки роҳҳои баланд бардоштани даромад ва рушди тиҷорати шумо. мо мехоҳем ки шумо бизнеси шумо дар як самт болотар барояд. барои ҳамон таҷрибае ки ҳамин дар 22 сол ман омӯхтам, мехостам ки ҳамин ба ҳамин аз рӯи таҷрибае ки ман байналмилалие ки омӯхта гастам, ба шумо як дарси хубе ташкил кардем ки ба шумо ёрдам мекунад ки аз қарз бироед, зина ба зина аз қарз бироед, ба шумо ёрдам кунад ки капитали хуб созед, сармояи хуб созед, аз як нуқтаи тиҷорат дошта бошед 3-та 4-та 5-та, ё ки соҳиби магазин шавед, соҳиби 5-6 магазин шавед, ё ки аптекаҳо ё дигар кафею ресторанҳо, ки бизнеси шумо аз як соҳа дигар соҳаи дигар бирояд, як қадам баландтар биёрад. шумо ки савдои шумо зиёдтар шавад, шумо ки аста шумо бизнесони бақубат шудан тавонед, командаи хуб сохтан тавонед. бе команда бизнеси шумо ба пеш намеравад. дар ҳамин дарс дар ҳамин бораҳо гам мезанам. баъд аз ин дарса гузаштанатон шумо командаи нағз пайдо мекунед, аз қарз мебироед, 5-та 6-та точкаи фурӯш мекунед. мумкин ки аста бизнеси шумо дар тамоми Тоҷикистон паҳн шавад. во мехӯрем дар душанбе. барномаи чашмаи умед бо Саид Мурод Давлатов ҳар рӯзи шанбе дар шабакаҳои Дифил.